алейкум бародаро. Аз ман дар шумо далчи кинои арзамонаи чӣ хел тамошо кардам дар кор нишон метам. Барои ки дар Россия маҳкамаи ҳамаи кино запрещён мондагиам. Медонед YouTube масалан қисми якумуш ҳаст, қисми дуюмуш нест, айна якум қисмуш ҳаст. Хуб. Шумо дуроин Play Market дар ҳамон ҷои поиск бизанед ки Not VPN. Мебурам ман уже установка кардагиам. Медроин установка мекунен, открит мекунен. Баъд настройкаш дар омадаин, ин настройка гулда. Давлати Сингапура именно выбор кунем, барои ки дар ҳанҷа кушуда дигарошда маҳкама. Сингапура выбор мекунем, запустит VPN кардан дар кора. Хуб, баъде ки запустит кардем VPN ки кор кард, киноро дар шумо нишон метавад, 100% бе ягон проблема тамошо мекунем. Хуб, подключач Сингапур. Медроин гашта YouTube. На қисминга кор мекунад 100%. Инам қадар кор. Manas S Production. Vale.